ассалому алайкум бинандагони гироми, пешниҳоди шумост барномаи тиловатии хабар аз телевизиони Баҳористон. Имрӯз дар барнома ба истифодадиҳии муассисаҳои таълимии муосир дар ноҳияи Данғара, ярмаркаи либос барои мактабачагон, озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман. шарҳи хабарҳо. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз солҳои аввали соҳиби истиқлолӣ ба соҳаи маориф таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда, барои беҳтаршавии инфраструктури соҳа нақшаҳои мушаххасро амалӣ месозад. Афзун гардидани таваҷҷӯҳ ба соҳаи маориф имкон фароҳам овард, ки хонандагон барои таҳсил аз шароити замонавӣ баҳравар гарданд. Дар ноҳияи Данғара низ тадбирҳои ободониву бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзторӯз тақвият бахшида мешавад. Дар ҳамин замина дар ноҳияи Данғара бинои нави 5 муассисаи таълимӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. ҳамкасбони мо иттилоъ медиҳанд. дар ноҳияи Данғараи вилояти Хаттон барои дар соли нави хониши 2020-2021 дар шароити муосир ва ҷавобгӯ ба талаботи замон ба таълиму тарбия фаро гирифтани наздики 1000 нафар хонанда имконияти созгори илмомӯзӣ фароҳам оварда шуд. бо иштироки вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳаммад Юсуф Имомзода, раиси вилояти Хаттон Қурбон Ҳакимзода ва раиси ноҳияи Данғара Раҳмон Исломиддин Хайриддин бинои нави 5 муассисаи таълимӣ дар деҳаҳои Гулафшон, Чаманистон, Зулол, Дилнишин ва Шаршари ноҳияи Данғара ба истифода дода шуд. барои бунёди иншооти таъиноташон гуногун бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон асосан соҳибкорон иқдом кардаанд. дар деҳаи Гулафшони деҳоти Оқсу бинои муассисаи таълимӣ аз ҷониби оилаи Нозиловҳо бунёд шуда барои дарду баст ба таҳсил фаро гирифтани наздики 300 нафар пешбинӣ гардидааст. айни замон дар ин муассиса 180 нафар хонанда ба таҳсил фаро гирифта шуда, омӯзгорон бошад 12 нафар мебошад. ҳамчунин дар деҳаи Гулафшон бо саҳми соҳибкорон аз роҳи асосӣ то назди муассиса роҳи байнидеҳавӣ таъмир карда шуд. барои ташхису муолиҷаи беморон бошад бунгоҳи тиббӣ бунёд гардида, дар доираи ҷашнҳои миллӣ мавриди истифода қарор гирифта буд. миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ва ҷавобан ба ин ғамхориҳои падаронаи ҷаноби олӣ ваъда медиҳем, ки хонандагонро дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва меҳанпарастӣ тарбия намуда ба воя мерасонем. аз номи худ ва кулли хонандагони ин муассиса миннатдории хешро ба асосгузору сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем, ки барои мо хонандагон чунин мактабҳои замонавию зебо сохтаанд. ҷавобан ба ин ғамхориҳо ваъда медиҳем, ки бо баҳои хубу аъло хонда фарзандони шоистаи ин диёр мегардем. дар деҳаи Чаманистони деҳоти Оқсу бо саҳми ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд бинои муассисаи таълимии дуошёна барои дарду баст ба таҳсил фаро гирифтани наздики 500 нафар хонанда сохта шудааст. дар муассисаи таълимӣ дар баробари утоқҳои фанӣ ҳамзамон барои омӯзиши касбу ҳунар аз ҷумла омода намудани хӯрокҳои миллӣ, дуретгарӣ ва дузандагӣ низ имконият фароҳам мебошад. айни замон 10 нафар хонандагони ин муассисаи таълимӣ дар давраи таътил бо истифода аз имконияти фароҳам овардашуда ба духтани ниқобҳои тиббӣ машғуланд. ҳангоми лоиҳакашӣ оянда зиёдшавии хонандагон ба инобат гирифта шудааст. айни замон шумораи хонандагон 180 нафар ва омӯзгорон бошад 15 нафарро ташкил медиҳад. мо хонандагон орзу доштем, ки чунин муассисаи зебо дар деҳаи мо сохта шавад. имрӯз бошад мо ба орзуямон расидем ва саъю кӯшиш менамоем, ки аз технологияи муосир бохабар шуда забони русӣ ва англисиро хуб омӯзем. иқболи баланди мо, даврони писанди мо, дар соҳаи омӯзиш илҳоми дучанди мо, аз меҳри ватан бошад оҳанги суруди мо. ҳар дарс ки мехонем бояд ки накӯдонем, дар нашъу намо кардан ҳамранги баҳоронем. аз меҳри ватан бошад оҳанги суруди мо. мо бачагони даврони истиқлолият миннатдорем аз ҷаноби олӣ, ки ба мо чунин муассисаи зебову замонавиро бо тамоми таҷҳизотҳояш тӯҳфа намуд. мо ваъда медиҳем, ки бо баҳои хубу аъло мехонем. дар деҳаи Зулоли деҳоти Исмат Шариф низ аз рӯи лоиҳаи муосир бинои дуошёнаи таълимӣ барои дарду баст ба таълим фаро гирифтани 480 нафар хонанда бунёд карда шудааст.
дар ин муассисаи таълимӣ шароити муосири илмомӯзӣ фароҳам буда ҳоло шумораи хонандагон 240 нафар ва омӯзгорон 13 нафар мебошад. муассисаи таълимиро оилаи таваралиевҳо бо пуштибонӣ аз сиёсати дурбинонаи роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд кардаанд. дар муассисае ки мо қаблан таҳсил мекардем, шароит барои илмомӯзӣ ва гузарондани чорабиниҳо на он қадар мусоид буд. новобаста аз ин мо рӯҳафтода нашуда ба таҳсили худ идома додем ва дар чорабиниҳои минтақавию ҷумҳуриявӣ иштироки фаъолона намудем. имрӯз мо шукргузор аз он ҳастем ки ба мо чунин муассисаи наву замонавӣ сохта ба истифода доданд. мо хонандагон ваъда медиҳем ки бо баҳои хубу аъло таҳсил намуда бо омӯхтани забонҳои муосир дар оянда номбардори халқу ватани хеш мешавем. Тоҷикистон номи ту бар арши аъло мебарем, парчаматро боз боло мебарем. муассисаи таълимӣ деҳаи дилнишини деҳоти Пушинг бошад, дуошиёна буда дорои 14 утоқ аз ҷумла 10 синфхонаи фанӣ, синфхонаи компютерӣ бо 12 адад компютер, китобхона ва дигар утоқҳои лозима мебошад. иншооти мазкур барои дар ду баст ба таҳсил фаро гирифтани 480 нафар хонанда пешбинӣ шудааст. айни замон дар муассисаи мазкур 17 нафар омӯзгор барои ба таълиму тарбия фаро гирифтани 237 нафар хонанда фаъолият доранд. иншооти мазкур аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ бунёд карда шудааст. با تشبث و غمخوری‌های اساسدار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان امروز با ما آموزگاران جوان چنین مؤسسه نو و زمانوی ساخته به استفاده دادند. ما در یک مؤسسه کار و فعالیت می‌کردیم. مؤسسه با طلبات زمانه جوابگو نبود. خوانندگان حتی در جای نشست تنقیسی می‌کشیدند. ما جواباً با غمخوری‌های اساسدار صلح و وحدت ملی همچون آموزگار جوان وعده می‌دهیم که شاگردان را در روحیه وطن دوستی، خویشتن‌شناسی و خودآگاهی ملی تربیت می‌دهیم. شکرانه از آن میکنم که شهروند زاده استقلال هستم. من سال 2018 مؤسسه مذکور را با بهای خوب و اعلی ختم نموده طبق کوتای پرزیدنتی به دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان به نام صدرالدین عینی داخل شده سزاوار نام بلند دانشجو گشتم. عین زمان در بخش سیوم فاکولته متماتیک تحصیل میکنم و اینچنین در یکی از بانفوذترین مؤسسه‌های تعلیمی مؤسسه دولتی مرکز تعلیمی زنان سرور تحصیل خود را ادامه داده ایستادم. من منتداری خود را به پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان میرسانم که به ما دختران دهات چنین امکانیت‌های خوبی تحصیل را فراهم آوردند. ما جوانان جواباً به غمخوری‌های پدرانه پیشوای ملت وعده می‌دهیم که دانشگاه را سربلندانه ختم نموده به خلق و ملت خویش صافدلانه خدمت میکنیم. بینای مؤسسه تعلیمی رقم 45 دهه شرشر دهات پوشینگ نیز برای در یک بست فرا گرفتن 240 نفر خواننده ساخته شده دارای شرایط معاصر علم آموزی میباشد. انشاء دوآشیانه بوده در آن برای آموزش زبانهای خارجی، تکنولوژی انفرماسیونی و علمهای دقیق شرایط مهیا کرده شده است. همزمان جهت با ورزش مشغول گردیدن خوانندگان در نزد مؤسسه میدانچه ورزشی بنیاد گردیده است. در این مؤسسه تعلیمی عین زمان شماره خوانندگان 150 نفر و آموزگاران 11 نفر را تشکیل می‌دهد. مؤسسه تعلیمی در دایره آمادگی‌ها به جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان با سهم صاحبکاران محلی ساخته شده است. اسنای به استفاده سپاریدن انشاءات ساحه معارف در دهه‌های گلافشان، چمنستان، زلال، دلنشین و شرشر ناحیه دنغره تاکید کرده شد که در زمان صاحب استقلالی ساحه معارف چون سمت افضلیتناک قبول شد. برای رشد آن برنامه و لایحه‌ها و مبلغ‌های ضروری جدا گردیده در این سمت نقش صاحبکاران و شخصان سخاوتپیشه نیز نظررس ارزیابی کرده شد. در این راستا درک بلند مسئولیت شناسی پدر و مادر در تعلیم و تربیت فرزند و به وای رسانیدن نسل‌های وطندوست و خودآگاه ضرور دانسته شد. در زمان جهانی‌شوی و رشد ساحه علم و تکنولوژی تنها نسلی با فرهنگ و دانشمند می‌تواند ارزش‌های ملی را حفظ و پیشرفت روزافزون جامعه را تامین کند. احیای دولت از تو شد، بخت و سعادت از تو شد، هستی تو ملت را پدر، مهر و محبت از تو شد. روزگارت آسوده باد و مردمت آزاده باد و چون درت بر روی دنیا هر گره بگشاده باد و بخت با تو مهربان باد، همدل و اهل جهان باد. ای دیاری نیک نام نام نیکت جاویدان بود. نامی تو باشد ورد زبان ها، زی تو گیرد علم هر فرد دنیا، به تو ندارد هیچ ننگ روزگار،
خدا از جان و دل شکرانه باید کرد. دعای دولت و جانش به هر یک خانه باید کرد. همه اون اعتراف خدمتش مردانه باید کرد. برای صلح رفته زندگی اهلانه باید کرد. از هر تپش دلم شنو آوازش، انگیزه عاشقانه من وطن است. با گیمن و نشان و پرچمش مینازم، عالم عالم خزینه من وطن است. شکر استقلال کشور پاره ها با هم شدند، پیر و برنا از سر نو هم دل و همدم شدند. تاجیکستانی تاج بر سر بعد صدها درد و رنج، صلح و وحدت خواسته جا زیر یک پرچم شدند. ما جوانان قلبی بیداری وطن، صف به صف هر روز در کاری وطن. ما عوض کردن نمیخواهیم هیچ، با گل ملکی دیگر خاری وطن. انیس کنج تنهایی و فروغ صبح دانایی کتاب است و ما میدانیم که کتابخوانی و کتاب دوستی انسان را حتما به قله مراد میرساند. بهترین حرفی محبت وطن است، مهر و اخلاصی صداقت وطن است. شعر بافی هنر نیست که نیست، سخنی از همه قیمت وطن است. барои бунёди иншооти соҳаи маориф дар ноҳияи данғара бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон асосан соҳибкорон ҳавасмандона саҳм мегузоранд. бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи данғара бунёду ба истифода додани 45 иншооти соҳаи маориф ба нақша гирифта шудааст. ба ҳолати 1 августи соли 2020 бинои 21 муассисаи таълимӣ мавриди истифода қарор гирифт. корҳои сохтмонӣ дар 11 ва лоиҳакашӣ дар 13 иншооти дигар идома дорад. бо шарофати истиқлолияти давлатӣ ва таваҷҷӯҳи бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон, соҳаи маорифи ноҳияи данғара ба таври чашмрас рушд карда, сифати таълиму тарбия низ ба маротиб беҳтар шуд. натиҷа ҳамин аст ки дастоварди хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳия сол то сол меафзояд. дар ноҳияи данғара дар баробари дигар соҳаҳои хоҷагии халқ ҷиҳати рушди соҳаи маориф таваҷҷӯҳи махс зоҳир карда мешавад. аз он ҷумла шуруъ аз бунёди синфхонаҳои иловагӣ, муҷаҳҳазондани синфхонаҳо бо компютеру технологияи муосир ва сохтмонҳои иншоотҳои соҳавӣ ки дар ноҳия бо сурат ҷараён доранд. дастовардҳо аз тарафи хонандагони муассисаҳои таълимӣ сол ба сол афзуда истодааст. масалан дар соли таҳсили сипаригарида соли таҳсили 2019-20 хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ дар озмунҳои ҷумҳуриявии фаннии фаъолина ширкат варзида соҳиби 26 медал гардиданд ки аз ин шумора 3 тои онҳо бо медали тилло, 9 нафар бо медали нуқра ва 13 нафар бо медалҳои биринҷӣ сарфароз гардида шуданд. инчунин дар соли таҳсили сипаригарида қайд кардан мумкин аст ки хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 4 ноҳия муассисаро бо медали тилло ва аттестати аълои намунавӣ хатм кардааст. ҷавобан ба ғамхориҳои ҳамешагии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон, мо маорифчиёни ноҳия кӯшиш менамоем ки хонандагонро дар рӯҳияи хештансиносӣ ва тандурустӣ таълиму тарбия намуда боз ҳам ба дастовардҳои аз ин ҳам назаррас ноил гардем. аз 5 иншооти бузурги соҳаи маориф ки имрӯз дар ноҳияи данғара мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд, 4 тои он бо саҳми соҳибкорон ва шахсони саховатпеша бунёд карда шудааст. дар маҷмӯъ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи данғара аз шумораи умумии иншооти соҳаи маориф ки сохта мешавад, 33 ададаш аз ҷониби соҳибкорон ва шахсони саховатпеша бунёд мегардад. ин собитгари он аст ки сокинону соҳибкорони бонангу номуси ноҳияи данғара сиёсати хиратмандона ва дурбинонаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро ҷонибдорӣ намуда барои пешрафти соҳаҳои муҳими хоҷагии халқ ва рушди тоҷикистони соҳиби истиқлол талош мекунанд. бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи данғара бунёду ба истифода додани 372 иншоот ба нақша гирифта шудааст. то санаи 1 августи соли 2020 158 иншоот мавриди истифода қарор гирифт. бунёди 111 ба лоиҳакашии 41 иншооти дигар идома дорад. дар деҳаи ғарғараи деҳоти корез низ аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ
таъмири роҳҳо, равшаннамоӣ ва сафолакпӯш кардани маҳаллаҳои аҳолинишин ҷараён дорад. ҳамзамон ҳоло бунёди роҳи байни деҳаҳои Маликова Сафобахш бо дарозии наздики 5.5 километр ҷараён дорад. Барои пешбурди кор дар асоси лоиҳа техникаи роҳсозӣ ва мутахассисон сафарбар гардида талош ба он равона карда шудааст, ки иншоот дар наздиктарин фурсат ба истифода дода шавад. ҳамчунин бо саҳми соҳибкорони ватандӯсти ноҳия 3.5 километр роҳи миёни деҳаи Пушинг ва Шаршар асфалтпӯш карда шуда, барои сокинон имконияти мусоиди рафту омад муҳайё гардидааст. умуман дар ҳамаи деҳоти ноҳияи Данғара ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва эълон гардидани солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, тадбирҳои ободонию бунёдкориро сокинон бо ҳисси баланди масъулиятшиносӣ ба хотири пешрафт ва ободии Тоҷикистони соҳиби истиқлол идома дода истодаанд. барои хонандагони муассисаҳои таълимии оғози соли таҳсил аз 17 август муқаррар гардидааст. дар ин замина ба роҳ мондани ярмаркаи либос мувофиқи мақсад аст. ҳамкорони мо мавзӯъро пайгирӣ намуданд. имрӯзҳо барои бо сару либоси мактабӣ ва лавозимоти хониш таъмин намудани хонандагони муассисаҳои таълимӣ дар баъзе аз бозорҳо ва марказҳои савдо ярмаркаи фурӯши либосҳои мактабӣ ба роҳ монда шудааст, ки аз онҳо падару модарон дидан карда либосҳои зарурии худро харидорӣ намуда истодаанд. дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе ярмаркаи фурӯши либосҳои мактабӣ дар маркази савдои Ганҷина ташкил гардидааст. дар ин ярмарка нархи сару либос аз рӯи сину сол, нархи лавозимоти хониш бошад аз рӯи сифат муайян гардидааст. тавре масъулин иттилоъ доданд, нархи шиму костюм барои писарон аз 180 то 280 сомонӣ, барои духтарон бошад аз 120 то 250 сомонӣ, гарданбанд 10 сомонӣ, пойафзол аз 55 то 100 сомонӣ, курта аз 35 то 70 сомонӣ, инчунин ҷуздон аз 30 то 100 сомонӣ муқаррар гардидааст. мо соҳибкорони маркази савдои Ганҷина мисли солҳои пештара ярмаркаи мактабии соли хониши 2020-2021ро барои харидорон пешниҳод кардаем. харидорон метавонанд дар маркази савдои Ганҷина сари либосҳои мактабӣ аз қабили шими костюм, лавозимотҳои хониши мактабӣ аз қабили сумка, дафтар, ручка, қалам барои харидорон пешниҳод кардаем. ба иттилои масъулин дар маркази савдои Ганҷина 25 нуқта барои фурӯши либосҳои мактабӣ ва лавозимотҳои хониш ҷудо гардидааст. тавре масъулин иброз доштанд, бояд гуфт, ки ба роҳ мондани чунин ярмаркаҳо дар шаҳри Душанбе барои қонеъ намудани талаботи мардум мусоидат менамояд, зеро дар баъзе аз марказҳои савдо ва бозорҳо нарху наво ба мардум дастрас мебошад. лозим ба ёдоварист, ки ярмаркаи фурӯши сару либоси мактабӣ ва лавозимотҳои хониш то охири моҳи ҷорӣ идома карда, падару модаронро мебояд дар вақти муайян шуда ба фарзандони худ сару либоси ягонаи мактабӣ харидорӣ намуда ба соли нави таҳсил омода шаванд. муассисаҳои таълимии кишвар ба соли нави хониш омодагӣ мегиранд. дар шаҳри Душанбе таълимгоҳ аз таъмири ҷорӣ пурра бароварда шуда мунтазири хонандагон мебошанд. идомаи матлаб дар сюжет таҳия гардида. таъмиру таҷдид ва омодагӣ ба соли нави таҳсил 2020-2021 дар муассисаҳои таълимии кишвар идома дорад. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 28 ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе низ дар қатори дигар таълимгоҳҳо дар ин давра таъмир гардида, аллакай ба соли нави хониш омода гардидааст. ба иттилои масъулин корҳои таъмиру таҷдид дар муассиса бо дастгирии падару модарон ва фонди таълимгоҳ сурат гирифта, дар баробари сохтмончиён омӯзгорон низ синфхонаҳоро пурра таъмир карда истоданд. бояд қайд намуд, ки дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 28 3236 хонанда дар дубаст ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. айни замон дар таълимгоҳ 53 синфхона аз ҷумла 13 синфхонаи таълимии муҷаҳҳаз бо лавозимотҳои хониш, 2 синфхонаи компютерӣ, 1 синфхонаи лингафонӣ ва дигар утоқҳои таълимӣ мавҷуд аст, ки ҳамаи онҳо аз таъмири хушсифат бароварда шуданд. дар муассиса 53 кабинети таълимӣ мавҷуд аст, ки аз инҳо 13 тояш кабинетҳои фанӣ мебошанд, ки бо тамоми таҷҳизотҳояш муҷаҳҳаз гардонида шудааст. тамоми кабинетҳои муассиса ба пуррагӣ аз таъмири ҷорӣ бароварда шудааст ва корҳо дар ин самт боз идома доранд ва то оғози соли нави хониш боз он корҳое ки анҷом наёфтанд то аввали соли хониш то саршавии соли таҳсил ба анҷом мерасад. бино ба иттилои масъулин таъмир дар муассиса таи 1 моҳ аст идома дорад. дар ин давра
намои беруна ва симфонаву роҳравҳо таъмир гардида дар онҳо шиору овезаҳо насб карда шудааст. айни замон рангборкунии нишастгоҳҳо ва роҳравҳо ҷараён дошта масъулин талош доранд ки муассисаро пурра то оғози соли хониш омода созанд. ёдрас мешавем ки корҳои таъмир дар дигар муассисаҳои таълимӣ дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шуда қисми бештари он аллакай аз таъмири ҷорӣ бароварда шуданд. озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар сатҳи зарурӣ доир гардида истодааст. тибқи мушоҳида ба воситаи чунин тадбири фарҳангӣ чеҳраҳои нав аз миёни кӯдакону наврасон ва ҷавонон кашф карда мешавад ва ин озмун имконият медиҳад ки тамоми қишрҳои ҷомеа ҳунару маҳорати худро санҷанд. ҳамкорони минтақавӣ мо аз рафти баргузории озмуни мазкур сӯж омода намуданд. озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар ноҳияи ришон муҳтавои волои ватану ватандорӣ васфи марзу бумро дошт. ин озмун тараннумгари дастовардҳои соҳибистиқлолии ватан буда дар номинатсияҳои гуногун баромадкунандагон бо маҳорати баланд, бо омодагии пурра, бо интихоби дурусти мавзӯъ истеъдоди худро манзури ҳакамон намуданд. озмун ки ба пешвози сазовори 30-юмин солгарди озодии комили ватан истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шудааст, ба пуррагӣ муаррифгари ин даврони ободу озод мебошад ва равшандилони рӯшон тавонистанд дар ҳар як мавзӯи интихоб гардида шукуфоии зебодиёрро бо меҳру самимият нишон бидиҳанд. сарзамине ки дар он тифлон олами ширини ҳастӣ доранд, дар он албатта хурду бузург санохони мазҳар хоҳанд буд, зеро нерӯбахшандаи ҳар як пешрафт албатта созандагиву ободонӣ ҳаёти осуда, шукуфо ва табассуми кӯдакон мебошад. озмуни тоҷикистон ватани азизи ман соли дуюм аст ки сартосари ҷумҳурӣ доир гардида истодааст. мақсад аз баргузор намудани озмун ин дарёфти истеъдодҳои нав дар соҳаи санъат ва ҳунар аст. имрӯз дар ноҳияи рӯшон низ даври ноҳиявӣ бо як сифати хуб ҷамъбаст гардид. мухлисони зиёд дорем. он довталабоне ки ба даври ноҳиявӣ рӯхат гардиданд дар саҳна баромад намуданд ва ба даври вилоятӣ роҳат хоҳанд гирифт. дар ноҳияи рӯшон имсол низ теъдоди зиёди довталабон дар сатҳи деҳот барои иштирок дар озмун номнавис гардиданд. дар даври дуюм истеъдодҳои ҷавон аз водии хуф, баҷӯ, бартанг ва маркази ноҳияву дигар деҳоти рӯшонзамин бо ихлоси хоса иштирок намуданд. дар асли ин мардумро дар Бадахшон бо дилписандиву санъатдӯстияшон, бо меҳмоннавозиву дилнекияшон равшанзамирон nom мебаранд ва ин равшандилон тавонистанд тавассути озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман чеҳраҳои навро пайдо намоянд. мо имрӯз шоҳид шудем ки чӣ гуна дар гӯшаву канори ноҳияи мон истеъдодҳои зур карданд ва фақат имконият шароити барои он омода кардан дар кор ки то дар оянда шарафу номус ва ифтихор Тоҷикистон гарданд. барои иштирок намудан дар даври вилоятӣ беҳтарин баромадҳо интихоб гардиданд. дар ноҳияи шаҳристон даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявӣ таҳти унвони Тоҷикистон ватани азизи ман барои дарёфти истеъдодҳои нав ва эҷоди асарҳои тоза бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон доир гардид. озмун бо мақсади сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон, дарёфти истеъдодҳои нави соҳаи санъат, баландбардоштани мақому маҳорати касбӣ, тақвият бахшидан ба касбияти ҳунарӣ, иҷрокунандагӣ ва эҷоди мусиқии нав, инчунин таълифи ашъори баландғояи ватандӯстона,
дарёфти беҳтарин намунаҳои оҳанг ва сурудҳои тараннумгари дастовардҳои замони истиқлолияти давлатӣ баргузор мегардад. То ба ин дам озмуни мазкур дар чанде аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд низ баргузор шуд. طبق نظامنامه озмуни мазкур дар 3 давра гузаронида шуда, даври сеюми озмун дар пойтахти кишварамон шаҳри Душанбе ҷамъбаст мегардад. ҷараёни озмунро ҳакамон назорат бурда, ҳунарнамои ҳар як иштирокчиро баҳогузорӣ намуданд. озмун аз рӯи номинатсияҳои оҳангсоз, сароянда, навозанда, шоир ва ровии беҳтарин гузаронида шуд. гуфта мешавад, ки ҳар як номинатсия дорои талаботи махсуси касбӣ буда, дар вақти иҷро таълифи асари мусиқӣ, шеър, суруд ва оҳанг ба инобат гирифта мешаванд. воқеан дар замони соҳибистиқлолии мамлакат дар асоси сиёсати созанда ва фарҳангпарварони асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кишвари азизамон дар ҳамаи ҷабҳаҳо рушд кард ва ба як мамлакати ободу шукуфо табдил ёфт. имрӯз мардуми сарбаланди кишвари азизамон дар фазои суботу оромӣ ва ваҳдату ҳамдилӣ бо чеҳраҳои болидаву шукуфо баҳри пешрафти ин ватани маҳбуб қадамҳои устувор мегузоранд. дар сатҳи баланд таҷлил намудани 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳар як сокини мамлакат мақсади асосӣ мебошад ва дар ин самт мардуми шарифи кишвар кӯшиш доранд, ки бо анҷоми корҳои созандагиву ободонӣ ин санаи таърихиро бо дастовардҳои арзанда истиқбол намоянд. ғолибони озмун бо диплому ҷоиза ва дигар тӯҳфаҳои кумитаи тадорукоти озмун қадрдонӣ гардиданд. дар қасри ҷавонон ва наврасони шаҳри Истиравшан даври шаҳрии озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман баргузор шуд, ки дар он дар 3 номинатсия 50 нафар довталабон иштирок намуданд. дипломи дараҷаи сеюм аз рӯи номинатсияи сарояндагии эстрадӣ насиби Эркин Муҳаммадиев гашта, ҷои дуюмро Рамзият Мазбутов ва ҷои якумро Фарух Холматов сазовор шуданд. Сардор Отабоев ва Иршод Ҳаитов дар номинатсияи навозандагии академикӣ ҷои сеюм, Отаҷон Сангинов ҷои дуюм ва Дилмурод Ашуров ҷои якумро ишғол намуданд. Дар жанри эстрада ҷои сеюм Бахтовар Ҷалолов ҷои дуюм, Давлат Шарифзода ва ҷои якумро Шоҳрух Воҳидов ва Азимҷон Аҳроров ишғол намуданд. дар ҷанба диплом ва тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроии ҳокими давлати шаҳр тақдим карда шуд. соли чорум аст ки наврасони боистеъдоди ҷумҳурии Тоҷикистон дар озмуни байналмилалии телевизионӣ ва Весголас иштирок менамоянд. бо ин мақсад марҳилаи интихоби наврасони тоҷик ҷиҳати ширкат дар ин озмун сурат гирифт. дар ин тадбир наврасону ҷавонони зиёд ширкат варзида маҳорати сурудхонии худро санҷиданд. Зайнурай Асрор бо иттилои бештар. даври интихоби наврасони соҳибистеъдоди ҷумҳурӣ барои иштирок дар озмуни байналмилалии телевизионӣ ва Весголас дар муассисаи давлатии телевизиони кӯдакону наврасон Баҳористон гузаронида шуд. соли равон дар озмуни мазкур наврасону ҷавонони аз синни 12 сола то 17 сола аз шаҳру ноҳияҳои кишвар ширкат варзида ҳунару маҳорати хешро дар назди аъзои ҳакамон нишон доданд. ҳар як довталаби озмун бо ҳунару маҳорати хоса ширкат варзида сурудҳои интихобнамудаи хешро дар сатҳи зарурӣ иҷро карданд. дар соли равон аз ҷониби ҳайати ҳакамон 23 нафар барои санҷидани ҳунару маҳорати хеш ва ширкат дар ин озмун интихоб гардиданд. бояд гуфт, ки аз 23 довталаби дар озмун ширкат дошта танҳо 5 нафари онҳо ба даврҳои минбаъдаи озмун рохат мегирад. барои дар ин озмун иштирок кардан танҳо фикр дорам, ки як истеъдод лозим, гӯем ки як ҳиссиёти мусиқӣ лозим ва албатта ки як харизма, яъне ки қавлусо мегӯянд харизма, яъне энергетика, ягон энергетикае ки метавонад ҷалб карда, метавонад ки кӯдак майдача бошад, лекин энергетика қатъи метавонад тамоми тамошобинро ба худ ҷалб кунад. ҳамин чиз барои мо муҳим аст. барои оне ки ин озмун дар шаҳри Москав мегузарад ва нафароне ки дар он ҷо иштирок мекунанд ин ғолибони озмунҳои байналмилалии дигар ҳастанд, яъне ки ғолибони иштирокчиён, ғолибони новая волна, иштирокчиён, ғолибони Евровидение дети. ин як гӯем ки планка, як бениҳоят қин аст барои нафароне ки танҳо дар ҳудуди Тоҷикистон баромад кардан бо чунин кӯдакон мубориза бурданд. лек мо кӯшиш мекунем ки ҳаминро ёд диҳем ва шукрона ки дар тӯли 2 сол мо ҷои аввалро ишғол намудем. пас аз ин мебинем ки
метавонем ҳамин корро кардан. Тоҷикон метавонанд. бино ба иттилои масъулин озмуни байналмилалии телевизионӣ ва вес голос имкон дод ки наврасони болаёқати кишварро дар тамоми ҷумҳурӣ шиносанд. Дар ҳар як даври озмун аз 10 кишвари ҷаҳон довталабони дорои маҳорати баланд иштирок менамоянд. Дар 3 соли иштирок дастаи санъаткорони ҷумҳурии Тоҷикистон 2 маротиба сазовори мақоми аввал гардида ва натиҷаҳои назаррас ноил шудааст. аз мактаби махсуси санъати Миратулло Атоев омадам ва суруди пешвои миллатро иҷро мекунам. Мехоҳам ки дар ин озмун ғолиб бароям ва ба шаҳри Москва равам. ман дар ягон мактаби мусиқӣ намехонам. устоди ман падарам мебошад. ман дар ягон озмуни байналмилалӣ иштирок накардаам, дар ҷумҳуриявӣ иштирок кардам. ман бо 6 забон суруд мехонам. ман барои он ки суруди ҳиндугиро интихоб кардам, ин суруди ҳиндугӣ ба ман хеле забони ҳиндугӣ ба ман хеле писанд мебошад. барои ҳамон ман кӯшиш кардам ки ба забони ҳиндугӣ суруд хонам ва дар ин озмун иштирок кардам. ёдрас мешавем ки пас аз анҷоми даври интихобӣ беҳтаринҳо аз ҷониби ҳайати акамон муайян гардида муддати 1 моҳ бо дарсҳои такмили маҳорат ва мусиқӣ фаро гирифта мешаванд ки ба онҳо мутахассисони соҳибтаҷрибаи соҳа дарс гуфта нозукиҳои санъатро ҳаматарафа меомӯзонанд. даврҳои минбаъдаи озмуни мазкур дар шаҳри Москваи Федератсияи Россия гузаронида мешавад. бинандагони азиз, ин буд барномаи иттилоотии хабар. шумо метавонед дигар барномаҳои ҷолибу диданиро аз сомонаи телевизиони Баҳористон www.tvb.tj дастрас намоед. Саломат бошед.